яке аз раҳбарони фурудгоҳи Внуковои шаҳри Маскав изҳори умедворӣ кард, ки эҳтимолан дар моҳҳои апрелу-май парвозҳо ба самти Узбекистону Тоҷикистон барқарор хоҳанд шуд. Виталий Ванцев, раиси шӯрои мудирони фурудгоҳи байналмилалии Внуково, дар суҳбат бо журналистон 3 март гуфт: умедворем, ки парвозҳо ба самти кишварҳои шарики мо дар СНГ, пеш аз ҳама Тоҷикистону Узбекистон, дубора боз мешаванд. Дар он кишварҳо вазъи эпидемиологӣ назар ба мо беҳтар аст. Шумо медонед, ки ин ҷо ҳам вазъ мӯътадил мешавад. Ба ҳамин хотир ҳам умедворем, ки дари ин бозорҳо барои мо кушода мешаванд. Ин бозорҳои бисёр калон ҳастанд, гуфт Ванцев. ба қавли ӯ, аз саргирии парвозҳои маъмулӣ дар самтҳои байналмилалӣ ё хориҷаи дур эҳтимолан дар моҳҳои августу сентябри имсол имконпазир хоҳад шуд. ӯ гуфт: бо ифтитоҳи парвозҳои байналмилалӣ интизор дорем, ки ҳаракати мусофирон ҳам барқарор мегардад. фикр мекунам, ки ҳамаи парвозҳои байналмилалӣ то августу сентябр боз мешаванд. Ванцев гуфт: соли 2020 фурудгоҳи Внуково ба беш аз 12 миллион мусофир хидмат расонидааст ва умедвор аст, ки соли 2021 ин омор афзоиш меёбад. Айни замон ӯ афзуд, ки бисёр нақшаҳо ғайриқобили пешбинӣ ҳастанд ва чизе кафолат дода намешавад. интизори аз барқарории парвозҳо ба самти Русия барои садҳо ҳазор шаҳрвандони Тоҷикистон, ки дар Русия дунболи кору даромад мегарданд, яке аз масъалаҳои сахттарини даврони пандемияи коронавирус шуд.